салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментари фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мерседес аст бародаро, солаш 98, объёмный, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объём 2, коробка механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро тозаи матоъ коробка ходои 100%, задагӣ пустагӣ надора, яксола ҳуҷҷат дора, утилизатсия. мошин бародаро бе ягон расходе, фақат мешини ҳайл мекунӣ, чашкош мега умуман варид кардагӣ нестай. қарор дора дар ноҳияи вахш, нақша 50 мега, харидори анебоша бо муомила дора. бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти паратара ҳисоби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро газел ҳастед, солаш 2002, сӯзишвориш газ бензин, моторш бародаро сотка нав аэрасия овардагӣ задагай. суръатҳои мошин бародаро кӯҳнатаре, ки балони кӯҳнаш задагай, 6та балони нав дора. мошин коробкаш механика, ҳолаташ бениҳоят хуб, яксолаи ровна ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. мошин як дастхатӣ гаштагиа бародаро, састаниш беҳад хубай. фақат мешини ҳайл мекунӣ, қарор дора дар ноҳияи вахш, наша 35 мега бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ уралхати бародаро, чӣ аз Тоҷикистон ба Русия, чӣ аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап аста, метавонед ки муроҷиат кунед. Toyota Corolla ҳастай бародаро, ишам бародаре ки мошини Mercedes газиаш ҳозир реклама кардем, ҳамин бародар ҳастай, солаш 98, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объём 1.8, коробкаш автомат, состояниш бениҳоят хуб. бародаро бензини холӣ, газа умуман дидагӣ нестай, коробкаш автомат, ягон камбудӣ надора, хардавои мотораш 100%, ҳуҷҷат ҳам дора. қарор дора дар ноҳияи вахш, наша 25 мега бо савдо мешавад. бародарони харидор ҳастед, айнои мо гап занед, бо арзонтартон мекунад. барои маълумоти паратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. бародарое ки бисёртар старис мепурсидем, марҳамат, старис камбулиш, инам капоте ки ҳозир мебинеш, краскаш камтар, вайрон шудагиа тамом. масалан меличовка камтар кор дора, расходи бисёри бад надора. бародаро солаш 2001, сӯзишвориш дизел, кузов универсал, объём 2.5, коробкаш механик, мошин ҳолаташ нахаду. мегирӣ бародар, ҳайл мекунӣ, мақсад ки расходаш зиёди бад нестай. қарор дора дар ноҳияи Тоҷикобод, наша 27 мега, харидори анебоша бародаро муомила дора, варианти алиширам ҳастай, мақсад вариантҳоро мебина. касоне ки мошинхар аст ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақамҳои рӯи экранда ватсап ҳаста, метавонед ки муроҷиат кунед. эълони навбатии мо бародаро, трактор МТЗ 82, ҳолаташ беҳтарин, нахаду ҳолати коридае.
ҳуҷҷатҳои солонаш ҳаста бародаро қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир наша 130 тамига бо муомила мешавад. Бародарони харидор ҳастед, барои маълумоти паррактар ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед ва касоне ки мошин хона замин квартира 3 барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатии бародаро электрони ҳастай. номашро намедонам, газ меган, гес меган, Aion S Plus бародаро солиш 2024 будай. мошин солиш навай, хидшан бародаро нав, ягон камбудӣ надорад, коробкаш автомат, кузов седан, ҳамаи комплектация дорад бародаро, ҳамаш кор мекунад. мошин бе ягон расходи камбудӣ, фақат мешини ҳайр мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 180 гуфта шуда бо муомила мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақами рӯйкунанда занг занед. ин буд бародаро якчандта мошин ва чизе ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира 3 барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.